Ино солнечный прожектор мешавад, хош панель дорад, дар инҷо 4 лампочка, 120 ватт нархош, 199 сомон. Тамом минтақаи шаҳрноҳиёҳо доставкамон ҳаст. Рақамҳо дар зери навор ҳаст. Меҳмонон занг зада муроҷиат кунед. Касоне ки ҳамин гуна солнечный прожектор даркор бошад, марҳамат, тамошо карда ҳеҷ қайда шубр омад. Меҳмонон занг зада муроҷиат. Ино солнечный прожектор, датчик движенадор, наздаш омаден далла мешавад, гузашта рафтен ближна мешавад. Баъди шом автоматики худаш гиром мешавад, баъди бомдод автоматики худаш мемурад. Лайк подпискада фаромӯш накунед.